салом, хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи сешанбе 13 май ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. Созмони Авфи Байнулмилал дар гузориши нави худ оид ба шиканҷа Тоҷикистонро ҳам ба унвони кишваре номбар кардааст, ки шиканҷаву бадрафторӣ бо боздоштшудаҳо ва зиндониҳо дар ин ҷо фаровон истифода мешаванд. Авфи Байнулмилал мегӯяд маъмурони амниятӣ бештар аз ҳама муттаҳамон ба ҷиноятро баъди боздошташон латукуб ва шиканҷа мекунанд. дар ин гузориш Умедҷон Тоҷиев, як сокини Исфараро зикр карданд, ки ба гуфтаи хешовандонаш бар асари латукуби кормандони полис ҳалок шуд. мақомоти Тоҷикистон воқеан ҳам иқдомҳои мусбатро дар заминаи тағйири қонун ба хотири ҳифзи ҳуқуқи шаҳрвандон дар баробари шиканҷа ба роҳ монданд. Вале нигаронии мо ин аст, ки дар амал шиканҷа дар идораи полис ва боздоштгоҳи Кумитаи давлатии амнияти миллӣ ҳамоно истифода мешавад. Ба дасти мо ин гуна гузоришҳо имрӯз ҳам мерасанд. Авфи Байнулмилал дар ин гузориш аз ҳукумати Тоҷикистон хостааст, ки ин зуҳуроти бадро дар кишвар решакан кунад. соҳибкорони тоҷику ҷумҳурии Беларус имрӯз дар шаҳри Душанбе масоили тақвияти ҳамкориҳои дуҷонибаро баррасӣ карданд. 10 ширкати азими беларусӣ аз ҷумла корхонаи мошинсозии Билаз ва дигар ширкатҳои бузурги саноати вазнин ва сабуки ҷумҳурии Беларус дар форуми соҳибкорони ду кишвар маҳсулоти худро муаррифӣ карданд. Тоҷикистон умдатан аз Беларус барои бунёди нирӯгоҳи роғун мошинҳои азими боркашии Билаз ва трактор мехарад. бино ба гузоришҳо Тоҷикистон ба ҷумҳурии Беларус 40 мошини боркаш фармоиш додааст ва 14 адади он бояд ҳамин баҳор ба Душанбе фиристода шавад. ҷумҳурии Беларус аз Тоҷикистон умдатан маҳсулоти кишоварзӣ мехарад. рӯҳониён ва имомхатибони масҷидҳои Тоҷикистон дар давраҳои омӯзишии махсус дар маркази исломӣ дар Душанбе дарси қироат, ҳадис, ақида, усули мавъиза ва нақши тоҷикон дар тамаддуни исломиро аз бар мекунанд. дар ин давраҳои омӯзишӣ ба имомхатибон ҳамчунин дар бораи улуми дунявӣ ва доир ба қонуни асосии Тоҷикистон, танзими расму оин ва қонун дар бораи масъулияти падару модар дарс дода мешавад. ба гуфтаи мутахассисони Кумитаи дин, ҳадаф аз ташкили давраҳои бозомӯзӣ боло бурдани дониши динӣ ва дунявии рӯҳониён дар кишвар аст. ҷаҳони имрӯзаро ба назар гирифта ба сатҳи дониши имомони худамонро ба назар гирифта мо тасмим гирифтем, ки дар якҷоягӣ бо маркази исломии ҷумҳурии Тоҷикистон курсҳои кӯсохмудда барои имомони панҷвақта ташкил кунем. давраҳои омӯзишии имомхатибони масҷидҳои панҷвақта як ҳафта идома мекунад ва сар аз моҳи март то имрӯз беш аз 400 рӯҳонӣ бо ин дарсҳо фаро гирифта шуданд. созмони ҷаҳонии беҳдошт мегӯяд мардуми Тоҷикистон дар муқоиса бо кишварҳои дигари Осиёи марказӣ машруботро камтар истеъмол мекунанд. дар гузориши солонаи ин созмон, ки рӯзи 12 май нашр шуд, омадааст, ки дар Тоҷикистон ба ҳисоби миёна ҳар нафар солона 2,8 литр арақу обиҷав ва шаробу дигар нӯшокиҳои спиртӣ менӯшад. аммо дар Қазоқистон солона ҳар як нафар андаке бештар аз 10 литр ва дар Қирғизистону Туркманистон каме бештар аз 4 литр менӯшанд. дар Узбекистон мизони истеъмоли нӯшокиҳои спиртӣ беш аз 4,5 литр дар сол будааст. дар як нишаст дар шаҳри Душанбе рӯзи 13 май роҳҳои тарбияву таълими кӯдакон ба василаи намоиши филмҳои тасвирӣ ба баррасӣ гирифта шуд. дар ин нишаст, ки бо мусоидати бунёди ҷомеаи боз сурат гирифт, гуфта шуд, ки филмҳои тасвирӣ дар рушди зеҳнии кӯдакон ва омода кардани онҳо барои мактаб бисёр муфид аст. дар бисёре аз кишварҳои пешрафта дар телевизионҳо филмҳои тасвирии омӯзиширо намоиш медиҳанд, ки ба рушди ақливу зеҳнии кӯдак хеле кӯмак мекунад. дар Тоҷикистон ин гуна барномаҳо хеле каманд ва маводи омӯзишӣ ба хусус ба забони тоҷикӣ камтар ба назар мерасад. ва барои дарёфти ахбори бештар ба сайти интернетии Радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Twitter, YouTube ва замимаи Радиои Озодӣ барои телефонҳои ҳамроҳи худ муроҷиат кунед.